имрӯз сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо рафти тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Ҳисор шинос шуда, ҳамчунин аз нашъунамои зироати гуногун ва раванди кишти такрорӣ дидан намуд. мавриди зикр аст ки дар шаҳри Ҳисор раванди бунёдкориҳо вусъат дошта, бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти таъиноти гуногун инфрасохтори кору хизматрасонӣ мукаммал мегардад. гузориши Самандар Искандарзода ва Дилшоди Қурбон. дар шаҳри Ҳисор сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бинои шӯъбаи назорати метеорологии хадамоти зидди жолаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро пас аз таъмиру навсозии мавриди баҳрабардорӣ қарор дод. иншоот бо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ аз ҷумла дастгоҳи радиолокатсионӣ ки дар низоми пешгӯӣ ва пешгирии омилҳои хавфноки метеорологӣ ба ҳисоб рафта, барои ҳифзи кишзор, боғу токпарварӣ ва дигар зироатҳо аз боришоти жола, ҳаҷми ҷамъшавии барф, яхпораҳо, инчунин ҳаҷм, шакл, намудҳои абр, пайдарпай ва навъи боришот, мавҷудияти жола пешбинӣ шудааст, муҷаҳҳаз гардонида шудааст. тадбирҳои сохтмону навсозӣ ва дастрас намудани дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ бо саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо шарикони рушд анҷом дода шуд. зимни баргузории ҳамоиш таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ ки яке аз ҳадафҳои стратегӣ ба ҳисоб меравад, чораҳои лозимаро амалӣ сохта дар ин самт пайваста чораандешӣ мекунад. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо дар қаламрави мамлакат сокинон бо ҳисси баланд ба мақсаднок истифода кардани замин ва гирифтани ҳосили баланд мароғ зоҳир кардаанд. дар идома бинои шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ҳисор, шӯъбаи бахши ба қайдгирию имтиҳонӣ ва маркази муоинаи техникии воситаҳои нақлиёти автомобилӣ ба истифода дода шуд. иншоот ба талаботи замон бунёд карда шуда, барои амалигардонии фаъолият дар самти омодакунии ронандагон ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳои ронандагони воситаҳои нақлиёти автомобилӣ ва гузаронидани муоинаи техникии воситаҳои нақлиёти автомобилӣ пешбинӣ шудааст. дар марказ фаъолияти корӣ бо принсипи равзанаи ягона ба роҳ монда шудааст. дар марказ ҳамчунин мағозаҳои комиссионӣ ҷойгир шудаанд ки баҳри ба расмиятдарории муносибатҳои шаҳрвандон дар хариду фурӯши воситаҳои нақлиёт мусоидат менамояд. корҳои сохтмонӣ моҳи августи соли 2020 оғоз гашта, бо ифтитоҳи иншоот барои 50 нафар корманд шароити мусоиди фаъолият муҳайё гардид. ҳамчунин дар ин рӯз сарвазири мамлакат дар шаҳри Ҳисор корхонаи истеҳсоли ордро ба истифода супорида, бо рафти тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ шинос шуд. иншоот бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ дар доираи яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, саноати кунонӣ бо суръати мамлакат бунёд карда шуд. дар иншоот дастгоҳу таҷҳизоти муосир дастрас карда шуда, ҳамзамон сокинони маҳаллӣ низ бо ҷойи кор таъмин карда шуданд. мавриди зикр аст ки дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри Ҳисор тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ бо маром идома дорад. корҳои ободонӣ аслан бо саҳми соҳибкорону шахсони ватандӯст анҷом дода мешавад. натиҷа ҳамин аст ки рӯз то рӯз симои шаҳр ба куллӣ дигаргун гашта, барои сокинон имкони хуби зиндагӣ ва кору фаъолият фароҳам оварда мешавад. дар идома сарвазири мамлакат аз ҷараёни мақсаднок истифода гардидани замин ва фаъолияти аҳли заҳмати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ситаб Агро ва хоҷагии деҳқонии Иқбол-се боздид ба амал овард. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ситаб Агро соли 2011 фаъолиятро оғоз намуда, дар тобеияти худ 21,9 гектар замин дорад ки дар 10 гектари он боғи интенсивӣ бунёд карда шудааст. дар хоҷагӣ ҳамчунин сардхона бо ғунҷоиши 3000 тонна ва сехи коркарди ҷувори Макка бунёд карда шудааст. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ситаб Агро 21 нафар ба таври доимӣ фаъолият намуда, дар корҳои мавсимӣ беш аз 100 нафари дигар ҷалб карда мешавад. дар тобеияти хоҷагии деҳқонии Иқбол-се бошад 10 гектар замин мавҷуд аст ки хоҷагидорон дар 1,5 гектар боғ бунёд намуда, дар 5 гектар пахта, 1,5 гектар ҷувори Макка, 0,5 гектар полезӣ ва дар 1,5 гектари дигар хӯроки чорво кишт намудаанд. зимни мулоқот бо хоҷагидорон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид дошт ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои сокинон заминро дода, як қатор имтиёзҳо дар ин самт амалӣ сохтааст. дар ин росто танҳо бо дарки масъулияти баланд ва ҳисси ватандӯстӣ метавон соҳаро рушд ва фаровонии бозори истеъмолиро таъмин кард.